салом алейкум дӯстони азиз, субҳи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. хуш омадем ба канали мо. имрӯз ҳавои мо ябинен чӣ хел борон. ма план доштам гӯем ҳамин ҷоя алафоша тоза кунам, хушрук кунам, агаротоя камтар вай тарафи таги оличоя тоза кардагӣ будем. акун гуфтам инҷаша мекунам ки чанд рӯза ямхе ҳаво безеб. влогои пештарада ҳаво гирифтагӣ буд. ҳамин рӯз аку гуфтагӣ будам ҳаракати хеста тоза мекунам ки ина бинен чӣ хел борон боридай. ай саҳарай соат 10-11 шидестай ях хел борон бордестай. ҳама ҷо якбора алафо биромадай. ҳама ҷо алафзор шидагиай. ин дуруни алафода савзиам будай, ҳама чӣ будай, намедонам. инҷа ба фикрам ки пеш чизеам коридагӣ будиян ки биромадестай ҳамаш. баъд бисёраш алафи крапивай ки кӯдако яке мегардан ҳама ҷошона вай мекуна. ҳама ҷоша мехорона беҳад алафи безебай. ҳамина гуфтам спес одеждая пӯшида, перчаткоя пӯшида биромада полни тоза кунам ҳаминоя алафоя канда. хушрук кунем баъд ҳаминҷада як четишда вай созем. кӯдако да песочница меган чӣ меган ҳамихели чор тараф тахта зада дурунаш дақум партофта вай кунем. барои кӯдако ҳаво гарм шава оянда вай кунанд, бозӣ кунанд дуруни ҳамуда. ин дуруни алафода апасния бозӣ кардани гаштани кӯдако дурунашда ҳарчи ҷондора ҳарчия ҳамуда гуфтам тоза кунам ки алафои тоза кунам ки гум шава ҳамино. ҳамин гӯем ва ё клеш меган ҳарчи дора дуруни алафо меган ҳамино гум шава. набинен ин дарахта чӣ хел гулои хушрук кадай, ҳам хел гулои базеб кадай. ҳамира кадоме буд навист комментарияда ки варенӣ кунеша. ира чӣ хеле варенӣ мекунанд, айгил варенӣ мекунанд. ҳайрон шудам ки айгилам варенӣ мекардианда. азан пештар нишон диҳам. набинен чӣ хел базебай. хушрӯи ҳама ҷо савзу неки ҳамин алафоя ма тоза канам бояд барои кӯдако гаштан. ақаллан ҳамин инҷая тоза карданам даркорае ки ҳаминҷа ҷои кӯдако бошавада, ҷои бозии кӯдако шава. вай тараф агарот майли хай унҷа иста яке гӯспандоя меоран ҳамуно алафа хурда тоза мекунанд. вай мекунем. баъд тракторкати чапаш мекунем, вайша заминша гӯем вай мекунем. алафош ҳамаш мемура. инҷа тарафи раҳай ҳам камтар тоза кунем, хушрӯ меша. инами дуруни балонода глоя шинонем. ҳар як чети балонда олича шинондагия. ино на майда майдаян. инаҳаш амин балоноя камтар устар кунем ки амин оличаоя гӯем калоншавӣ намондеста дар бехи амин балон биромадай. ҳаминҷа ба фикрам ки хичон оварда шинондагиян дар ҳар як бехи балон. инҷа қатора балоно мондагия барои гулшинонӣ. дуруни ҳамида оли ҳамсоямон гуфт ки гул метамта шинон оли ҳаво камтар гарм шава инҷоя ман тоза кунам. баъд насиб боша ай ҳамсоямон гулое гирифта дуруни балонода хушрук карда мешинонам. баъд ин четишда песочница месозем вай меша хушрӯ меша. кӯдако бемалол бозӣ мекунанд. мумкин ки хай рӯзи дига ҳамхе борон борав баъд ҳаво хушрӯ шава. намехе дар тарафҳои шумо ҳаво чӣ хелай духтаро? духтаро ман инҷа ширамонӣ каданша гуфтам нишон диём. чанд кас пурсид чӣ хел каданша дар видео гирен. ин ҳаминҷа шири ширгармай гӯем хунук набоша, ширгарм боша. дар шири ширгарм ма кефира мерезам як ба фикрам ки 2 литрай ҳамин чизи ма зарфи шишагӣ як 3-4 қошиқа мерезем. хушрук карда қошиқати мековем, ҳамаша аралаш мекунем. шир гарма как бояд боша. камтар агар хунук боша намешава ҷирғод, ҳамихе меиста гӯем шир сахт намешава. хушрук карда ҳамихе мековему болоша пӯшида ягон дарсахони ғавзкати ягон чизкати мепӯшенем. ягон ҷои гармида мемонем. агар кухнитон гарм боша ҳам кухнида монен ягон четишда гармакак бориш кунем болоша пӯшен вай шава то саҳара иста. оз инҷа саҳарай ма саҳаркати шира пухтум айма то бегая мемонамша меиста вай мешава. хушрӯ сахт мешава. баъд халдинг мегирам.
ҷирғот рости гап доштемо. Ма вая дига чиза гирифтам, гуфтам шумо да нишонтиём бо хай бо ҷирғот хо кардам. Инҷа да вая кадестам куда аладушки пухтестам. Гӯем инҷа да тухмай зелину хеле орду намакам хеле дохтам. Вая кати комбайн кади ҳамаша аралаш кардам. Майда шида намихе зелино озиам хе кардам мепазам ҳамаша барои кудако барои саҳар. Инҷа да борони моҳейам қарор накардай, беҳад сахт боридестай, ҳама ҷо пури об шудаги раҳо. Рости гап кудако да эқа аладушки пухтам. Аладушки кати сер намешаванд абетида гуфтам ягон авқотчон тайёр кунам. Авқоти вай камтар угро зиёдӣ мондагӣ буд. Хамири угро гӯем амун вайаш оши тупа меган чӣ меган ҳамуна зуволаш камтар мондагӣ буд. Ҳамура камака каминуда вай кунам мегум. Ози зирбахша кадам ҷӯш дестай партом ҳамиёда абетида нормални када авқотчонтиём. Да вақти рӯза гӯем кудакои бечора ҳамуқа авқоти соза намебинанд то қавми бегаҳ то бегаҳа гиш намешаванд. Яч нимчишон мепазам серавно тухми кашави хализашон мепазам. Картошка бирёну ҷои авқот бо дигаҳай ҳамда ҳозир ма тайёр мекунам. Тез вайша мепартом тупашаю камшона сер кунам. Инҳа духтаро вай гуфтаким ҳамун тупои зиёдӣ кардагӣ камтар буд. Ҳамна камтара гӯем авқот кардам барои кудакора бегаҳда бо хомшурбо мекарданиём. Устағонои ай маразелни бароварда мондагиём вай мекунам. Насиб када боша бегаҳда хомшурбо мепартом. Ин кудакора озмахш када ҳардуша сер кунам ки мана ғам натиянд то бегаҳа ма дига корума бемалол кунам. Намехе ин кифири гӯем хардагӣ монай вай домашний ки мекунам гӯем ҷирғоти хонагӣ ки мекунам вая мехӯрем. Ин монда гуфтам ҳамин кудако да аралаш карда тиём вай нашава вайрон шида нарава. Озем кудако да метиём хушрӯ карда авқоташон да аралаш карда метиём штобо хӯранд вайрон нашава. Инҷа да духтаро ма вай кадестам салат камтар салати капусти вай кати кунам. Кадагӣ будам рости гап бисёр бамаза шидагӣ буд. Бо камтаре ки дига када монам ҳар рӯз бегаҳда авқотда боша гӯем. Вай дафъа кадам мақбул шидагӣ буд камтар мондагӣ буд кудако да додам ози бо кадам мемонам то бегаҳа тайёр мешава. Инҷа сабзиҳои пештара хардагимона вайрон нашава гуфта ҳамаша майда када вай кардам. Насиб боша пагада ош кунам ҳамин сабзира вай шава гӯем ҳайф нашава да вай шидагӣ сабзиҳо камтар безеб шидагӣ буд. Ҳамаша шута тоза када овда тар кардаму камтар истод вайш кардам реза када пакетда гирифтамшон. Инҷа да вай ма ҷӯш дестай гӯштои ма устағоно қати барои бегаҳ хомшурбо гӯштои ма гӯем 1-2 соат амхе меҷӯшонам хушрӯ мулоим шава. Баъд ки гӯшто хушрӯ пухтак баъд вай мекунам дига чизое мепартомша. Чанд қашид рости гап хомшурбо накарда будем. Ҳамин гӯштоя тез хомшурбо карда нес кардам дар кор вай оша устағонои бисёр чандта упаковка када мондагиём гӯем чандқа хомшурбо да мераса. Оли бо ид омадестай насиб боша ба ида бо гӯшти свежи мегирем ҳамунда иноя то вая вай кардам дар кор тамом кардам дар кор. Намехе салати сабзигира ма капусту вая сабзира майда мекунам мегзаронам ваяву сабзираву капуста майда мекунам корчакати уксус мекунам намак мекунам рӯғани семечка амхе мепӯшумша дарав тайёр мешава. Кришкаша пушта мемонам дарав тайёр мешава. гӯштои авқоти ма пухта гӯем мулоим шид. Намехе ма картошкаву сабзиву пиёзша якҷоя ҳамаша меандозам.
ҳамаш мепаза гӯем мобайни ним соата 30 минута 30 дақиқада мепаза. ина мехе ҳамаш пухта ва тайёр шид. Тавоқ давоз махшу када мекашам ахота. Барое ки тавоқ да дарав хунуб мешава ва кӯдакоям қатимон вай мекунан қошакати мехӯран вай осонай хӯрданаш вай чиничаода гармай тез хунук намешава. Ҳамда тавақда бо ба мазая ина мехел хай духтаро. Шумо чӣ тайёр мекунед ифторда? Ҳар бегаҳ ҳамин гӯем кор бори мо пухтупа зано ҳамамон як вай дорем вазифа дорем. Рӯзи дароз гӯем ай қафои кӯдако ай қафои пухтупаз рӯзамон мегузара. Хай худо хоҳад кӯдакоро садик монем оянда баъд ягон кори дига мекардагистем. Хай дӯстони азиз сарбаланду хонаобод бошед то влогҳои оянда.